салом азизон, имрӯз ҷумъа 6 апрел ва ман шаълӯгу хоҷа хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро ба саҳми шумо мерасонам. Барои чӣ 20 хонанда дар ноҳияи Муминобод якбора беҳуш шуданд ва чаро модарони афроди муттаҳам ба гуноҳҳо дар вилояти Суғд бо роҳи буридани рагҳои худ мехостанд эътироз кунанд ва ба ҷони худ суиқасд карданд. мо ин мавзӯъҳоро пайгирӣ дорем. Равоҳои ҳавоии миёни Русияву Тоҷикистон барқарор шуд ва тавре интизор мерафт. Ин дафъа низ гапи Русия гузашт ва зоҳиран масъалаи баробарӣ дар парвозҳои ҳавоӣ аз байн рафт. Аммо аз ин ҳолат кӣ бурд мекунад? Ширкатҳои тоҷикӣ, Русия ё мову шумо мусофирони оддӣ? Онҳо гуноҳ надоранд. танҳо дар соли гузашта дар Точикистон даҳҳо тифл бо вируси норасоии масъулияти бадан ба дунё омаданд ва зоҳиран онҳо маҷбур мешаванд ки то охири умр дар ҷомеае ки ҳанӯз ба қабули ин гуна беморӣ ҳозир нест мубориза баранд. оҳуи дар кӯҳсор барои чӣ чашмони масти ёро баъди 20 сол гирёнд? ва ё чӣ гуна Салмонхон ситораи Болливудро ба 5 соли зиндон маҳкум карданд? мошинронӣ кунем ба ё уштурдавонӣ? чунин интихобро ҷаҳонгири 17 сола дорад, чунки баъд аз ширкат дар сабқат якбора ҳам соҳиби Мерседес шуд ва ҳам соҳиби уштур. бо мо биёед баъд аз 2.5 соат дигар ин ва дигар хабарҳоро мо бо шумо дар миён мегузорем.